сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ба муносибати фарорасии ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Москва чорабинии тантанавӣ баргузор намуд. чорабинии бошукӯҳ дар фазои идона ва ҳусни тафоҳум баргузор шуда, бо ташкили намоишгоҳ суннату оинҳои Наврӯзи байналмилалӣ ва имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон пешниҳоди меҳмонон гардид. дар идома сафири Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ҳозиринро ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ табрик намуда иброз доштанд, ки Наврӯз яке аз ҷашнҳои қадима ба ҳисоб рафта, таърихи беш аз 6000 сола дорад, аз фарҳанги ғании ориёӣ манша мегирад ва сарчашмаи хурсандию хушбинӣ ва шодмонию умед мебошад. тибқи қадномаи қабулнамудаи Созмони Милали Муттаҳид, зиёда аз 10 сол мешавад, ки ин ҷашни бостонии ниёгон чун ҷашни байналмилалӣ рӯзи 21 март бо шукӯҳу шаҳомати хоса дар саросари ҷаҳон таҷлил мегардад. дар чорабинӣ намояндагони мақомотҳои дахлдори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия, роҳбарони ташкилотҳои ҷамъиятии тоҷикони муқими кишвари иқомат, намояндагону фаъолони ҷамъиятҳо, чеҳраҳои маъруфи аҳли зиё, доираҳои соҳибкорон аз ҳисоби ҳамватанони муқим ва донишҷӯёни тоҷик иштирок намуданд. сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Москва дар заминаи роҳандозии чорабинии тантанавии Наврӯзӣ сокинон ва меҳмонони шаҳри Москваро бо фарҳангу анъана ва ҳунарҳои мардуми тоҷик шинос намуданд. дар доираи чорабинӣ ба меҳмонон барномаи ҷолиби консертӣ пешкаш гардида, ҳозиринро дар фазои зебогӣ ва пурнишоти Наврӯз қарор дод.